мария алёхина узви гурӯҳи ҳунарии Пуссӣ Райот ки рӯзи душанбе бар пояи афви ҳафтаи гузашта аз зиндон дар шаҳри Нижний Новгороди Русия раҳо шудааст мегӯяд, раҳоии ӯ як маъракаи авомфиребии ҳукумат аст ки ҳадаф аз он дарёфти пуштибонии мардум мебошад. алёхина меафзояд ки агар метавонист ин афвро қабул намекард. чанд соат баъд аз ин ҳодиса узви дигари гурӯҳи Пуссӣ Райот Надежда Толоконникова аз бемористони маҳбаси вилояти Красноярски Русия ба озодӣ баромад. дар шаҳри Ереван садҳо эътирозгар дар назди бинои парламенти Арманистон ҷамъ шуда бар зидди тасвиби созиши коҳиши нархи гази табиии Русия барои Арманистон садо баланд карданд, вале вакилони мардумӣ ба онҳо гӯш надоданд. намояндагони аҳзоби мухолифи ҳукумат мегӯянд, ин гази табиии арзон бар ивази истиқлоли энергетикии кишвар ба даст меояд. онҳо тасмим гирифтаанд созиши газ бо Русияро дар додгоҳи конститутсионӣ мавриди муҳокима қарор диҳанд. дар Беларус бо ҳукми додгоҳ собиқ вакили шӯрои шаҳри Минск ва яке аз довталабҳои собиқи курсии президентӣ Юрий Данков ба муддати 8 сол аз озодӣ маҳрум шуд. Данков ки молики яке аз казиноҳои маъруфи Минск мебошад, бо ташкили фоҳишахона дар бинои казино, сарпечӣ аз супурдани андоз ва дигар ҷиноятҳои вазнин муҷрим дониста шуд. вазорати корҳои дохилии Афғонистон эълон кардааст ки барои таъмини амнияти довталабҳои курсии президентии ин кишвар дар интихоботи моҳи апрели соли оянда як кумитаи хос ташкил хоҳад кард. ҳамчунон вазорати корҳои дохилии Афғонистон изҳор намудааст ки дар якҷоягӣ бо ниҳоди нозири интихобот дар пайи кафолати амнияти райдиҳандагон ва ҳавзаҳои интихоботӣ хоҳад шуд. дар покистон мақомдорони ҳукуматӣ мегӯянд, соли равон 9 километри роҳи мошингарди пешавар турхамро такмил намудаанд. шоҳроҳи мазкур то марзи ин кишвар бо Афғонистон мерасад. ба гуфти ҳамин манбаъ, дар сохтмони 35 километри боқимондаи ин роҳ агентии амрикоии кӯмаки байналмилалӣ саҳм хоҳад гирифт.